салом алейкум бародарои азиз, бо шумо ман Аҳрор Хайруллоев. Инак бародаро, яке аз беҳтарин имкониятҳо барои шумо ки дар интернет пул кор кунед. имрӯз ман ба шумо як сайтеро нишон медиҳам ки якумаш ба забони тоҷикиай, дуюмаш чӣ проблемае ки мешавад метавонед бо админ дар алоқа бироед, сеюмаш шумо метавонед дар як моҳ то 110% пул кор кунед, чорум се уровень реферал дорад ки шумо метавонед то 15% пул кор кунед ай рефералотон. биёем бародаро видеоро сар мекунем. ина ҳамун сайт бародаро foyda.ru. ман ссилкаша дар таги видео ё дар комментария мемонам. дароен сайт полностью ба забони тоҷикиай, дар инҷа ҳамаша метавонем бихонем. баъдан пахш мекунем ба қайдгирӣ. дар инҷа логин, почта ва паролмона менависем. баъд ин дар инҷа мо чӣ кушода шид? омӯзиш. саршавӣ. хоҳишмандем аз омӯзиш гузаред ва шумо дар ин сомона чӣ хел пул кор карданро мефаҳмед. аз шумо талаб мекунад барои ин тугмаи давом доданро пахш кунед то ки омӯзишро ба охир расонед. совет. барои суръати ҳосилнокиро баланд кардан сабзавотро бештар харидорӣ намоед. хоб пахш мекунем ба пеш. маркетинг. барои пул кор кардан дар сомонаи мо шумо сабзавотҳоро харидорӣ намоед. совет. ҳангоми пур кардани суръатҳисоб комиссия 0 мебошад. хеле хубай. ба пеш. пулкоркунӣ. дар ҳар як сония сабзавотҳои харидаатон ба шумо ҳосилот меорад. дар қисми анбор ҳосилотро фурӯхта пули ҳақиқиро ба даст оред. совет. ҳангоми фурӯши ҳосилот комиссия намегирад. чӣ қадаре ки сабзавотро бисёр харидед, ҳамон қадар фоидаатон зиёд мешавад. хоб ба пеш. пулгирӣ. ҳама он пулҳое ки аз ҳосили сабзавотҳо ба даст меоред ба суръатҳисоби пардохт гузаронида мешавад. барои пулҳои дар ҳисоби пардохт бударо гирифтан, тугмаи гирифтани маблағро пахш карда ба дилхо платежни система пулҳоро гиред. совет. ҳангоми пулгирӣ комиссия 0 мебошад. хеле хуб. ба пеш. табрик мекунем, шумо омӯзишро гузаштед. акнун метавонед дар сомонаи мо пул кор кунед. тугмаи тамомкуниро пахш кунед. пахш мекунем тамомкунӣ. хоб бародаро, акнун мо полностью дар ҳамин сайт регистратсия кардем. акнун дар инҷа ҳама маълумотҳо оиди саҳифаи моай. пахш мекунем тағйирдиҳӣ. дар инҷа мо метавонем паролмона иваз кунем, номмона иваз кунем ё ки сурат монем дар саҳифаи худмон. ва чӣ хеле ки мебинем дар саҳифамон мо сурат гузоштем. хоб акнун биёен сар мекунем аз меню. пахш мекунем менюра. дар инҷа чиёра мебинем? саҳифаи ман, хай нами саҳифае ки ҳозир дидестен. хабарҳо, рефералҳо, ҳаррӯза бонус, сабзавот 0 дона, анбор, ҳисоби харид 0, ҳисоби пардохт 0, пуркунии суръатҳисоб, гирифтани маблағ, аксия ва бонусҳо, дидани эълонҳо, сохтани дидани эълонҳо чӣ боша бо? хадамоти дастгирӣ. хай иш фаҳмо. хоб сар мекунем. хай хабарҳо оиди ҳами сайт мебоша. дар инҷа рефералҳо оз медуроем. ҳама маълумотҳо оиди рефералҳои шумо. дӯстони худро ба сомона даъват намоед ва 753 обши 15% аз ҳисоби онҳо фоида ба даст оред. дар инҷа реферални ссилкатон мондагия бародаро, шумо метавонед амира ба дӯстотон ҳама касе ки шиносатонай равон кунед ва касе ки бо ссилкаи шумо регистратсия мекунед, шумо то 15% аз 3 уровень фоида мебинед. хай дар инҷа ҳамаш навистагия. хоб боз чи ай? ҳаррӯза бонус. ҳаррӯза бонус дар 24 соат як маротиб дода мешавад дар суръатҳисоби барои харидан. бонус ба таври автоматӣ аз 1 то 30 копек дода мешавад. хай то ҳол ҳеч ка нагирифта будай. пахш мекунем гирифтани бонус. мода 11 копек бонус додан. хай бонуса яки бесплатно инқад метан. дар ин ҷо сабзавот медароем ва мебинем дар ин ҷо сабзӣ, бодринг, капуст, чеснок, помидор ва картошка. хоб мо аз инҳо дар як моҳ
агар сабзӣ харидорӣ кунем як донаш, фақат дар инҷа мисол ма як донаша мисол меорам, як донаша харидорӣ кунем 72% дар як моҳ пул кор мекунем. Аз бодринг 86, аз капуст 93, аз чеснок 96, аз помидор 101%, аз картошка бошад 112%. дар як моҳ мо пул кор карда метонем. хоб барои ёро харидорӣ кардан мо бояд аввал суратҳисоби худмонро пур кунем. Барои менюро мекушоем ва пуркунии суратҳисоб пахш мекунем. дар ин ҷо касе ки Payer кошелок истифода мебара метавонен через Payer кошелок пур кунен. агар ки Payer кошелок надошта бошен ва шумо Kiwi кошелок, карта, Яндекс, сим-карта, ҳамхел чизо қати пул монданӣ бошен, фрекасаро интихоб мекунен. дар инҷа чӣ қадар пул монданен. мисол ози ма як картишкаро бояд нархиш 510 рубл буд, бояд як тайямо бухарам. 520 рубл пур мекунем ози дар ҳисобам, пуркунии суратҳисоб. хоб выбирайте способ оплата. мисол инҷа Kiwi, Яндекс, Мастеркард, аз анамио метавонен яктиша интихоб кунен. хоб ози ма картаро интихоб мекунам. барои ки ма карта дорам метавонам карта қади бемалол пур кунам. дар инҷа почта электронӣ менависам ва перейти к оплату. дар инҷа рақамҳои картамона менависем, сроки карта ва се рақама код дар пушти карта ва ном фамилиямона менависем. вақте ки ҳамаша навистем пахш мекунем оплатит. аз Сбербанк дар рақамҳои дар карта пайваст будагӣ смс меяд. баъдан пахш мекунем отправит. тамом бародаро, баъди платит кардан автоматики худаш анами саҳифа кушода мешавад ва дар инҷа вернуться на сайт продавца пахш мекунем. суратҳисоби шумо пур карда шуд. даромад ба саҳифа. чӣ ошибка дод бу? ҳеҷ гап не, ҳози фоида. хоб бародаро, дар инҷа менюро мекушоем ва чӣ хеле ки мебинем баланси мо 622 рубл. мо 520 рубл пур карда будем, значит сайт бо бонус мета. и беҳтарина бародаро, шумо метавонед якта картошка ва мондаги сунда боз дига чизам бихарен дар инҷа, дига сабзавот. акнун медорем сабзавот. дар инҷа ҳози мо як дона картошка харидорӣ мекунем. хоб худаш ҳаст як дона. харидан пахш мекунем. сабзавот бо муваффақият харидорӣ карда шуд. хоб боз баланси мо да чанд рубл? боз я обновид мекунем. дар баланси мо 112 рубл ҳаст. сабзавот медароем. 112 рублда мо чӣ гирифта метонем? мисол дар инҷа капуст 100 рублай, мо метавонем як капуст харидорӣ кунем. харидан пахш мекунем ва чӣ хеле ки мебинем 12 рубл дар ҳисоби мо монд. акнун ҳосили сабзавотҳоро аз куҷо шумо мегирен? менюро мекушоен, анбор медроен ва чӣ хеле ки мебинен ҳосили шумо аз капуст, ҳосили шумо аз картошка. суръат 10232 ҳосилот дар як шабонарӯз. мо дар як шабонарӯз аз инами ду сабзавоте ки харидорӣ намудем 10232 ҳосилот гирифта метонем бародаро. ва и автоматики кор кардан мегира худаш. мисол метавонем боз ҳаминҷа обновид кунем ва бубинем. баъде ки мисол баъди як рӯза ё ки баъди 10 дақиқа баъди як соата метавонем бидроен. дар инҷа сабзавотҳоро ҳамаша чанд қади ҷамъ шуда дар инҷа нишон мета чанд рубл мешавад. баъд пахш мекунем фурӯши ҳосилот бо нархи чанд қадаре ки шида бошад. баъдан баъди фурӯхтан пулои шумо дар ҳисоби пардохт мегзара. баъди ин шумо метавонед гирифтани маблағ дароен ва дар инҷа дилхоҳ платёжни системаро интихоб карда пулро бигирен. пулҳо ба таври автоматӣ ба ҳисоби шумо мегузарад. шумо танҳо дилхоҳ платёжни системаро интихоб кунед.
пулҳо бошад, ҳамагӣ дар байни 1-2 дақиқа ба ҳисоби шумо мегузарад. Значит, агар ҳозир мо дар киви кашилок бигирем, мисол кивиро интихоб кардем, дар инҷа рақамҳои кивитонро менависен, миқдори пулгирӣ чанқа ки дар баланстон боша ҳамонро менависен, баъдан гирифтан пахш мекунем, пул автоматикӣ дар чии шумо мегузарад. хоб бародарон, ман ҳаминҷа видеоро стоп мекунам. вақте ки дар балансам хатъяби 10 рубл ҷамъ шид, ман видеоро давом метавам ва тарзи пулгиришам шумода нишон метавам ки ҳамин сайт дар ҳақиқат пула метаҳад ё не. бародарои азиз, видеоро давом метаҳем. баъде ки ман 520 рубл дар балансам пур кардам, админи сайт мада бо 3 капусти дига бонус дод. ира ман нав дидам. барои менюро мекушодем, шумо метавонед дар ҳамин аксия бонусҳо иштирок кунед. менюро кушодем, дар инҷа аксия ва бонусҳо навистагӣ ай. нигоҳ кунед, дар инҷа ман 500 рубл зиёд пур кардам ва чӣ хеле ки мебинем, ай 500 рубл боло пур кунӣ, 3 капуст падарка будай. хоб, дар инҷа агар 1000 рубл боло пур кунӣ, 3 чеснок падарка, аз 2000 боло 4 помидор падарка. агар аз 4000 рубл боло пур кунӣ, 4 картошка падарка, 4 картошкаш 2000 мешавад. яъне агар 4000 пур кунед шумо 2000 дига бонус мегирен. агар ки 8000 рубл пур кунед плюс 10 картошкаи дига, яъне 10таш 5000 рубли дига мешавад. хулоса обши шумо 13000 рубл дар ҳамин сайт метавонед сабзавот харидорӣ намоед. хоб бародаро, сабзавотҳоро ман ҳамаша мисол чанқае ки тозира ҷамъ шуда буд фурӯхтам, 11 рубл 59 копеек шид. ман мехоҳам ҳозир амира пула гирам ку кани дар ҳақиқат ҳамин пула гирифта мешавад ё не. барои гирифтани маблағ медроем ва ман дар киви интихоб мекунам, киви кашилокда, ва инҷа рақамҳои киви ман менависам. рақамҳои кивиро навистем, миқдори пул 11 рубл буд дар баланси ман. акнун пахш мекунем гирифтан. чӣ хеле ки дар боло мебинем, пардохт ба миқдори 11 рубл бо муваффақият анҷом ёфт. каме хай ҳозир ждат мекунем кани пул дар киви кашилоки мо мегузаре ё не. биёен хубаш ман видеоро стоп кунам, вақти шуморо бисёр нагирам. хоб бародарои азиз, ай байн ҳамагӣ 1 дақиқа гузашт ва чӣ хеле ки дар болои телефони ман мебинем, пополнение баланса 11 рубл дар киви кашилоки ман гузашт. сайт автоматики пула дар любой платежни система мегузаронад. бародар, шумо метавонед бо дар группаи ҳамин сайт дар вконтакте ҳастай дароен, ҳама новостиёро дар ҳамонҷа метавонед дастрас кунем ва чизе ки пешниҳод ё хоҳиш дорен ҳамонҷа нависен, админ шумода кӯмак мерасонад. ман ссилкаш дар таги видео ё дар комментария мемонам. хайр бародаро, ҳамаи шумода барори пулкоркунӣ боварӣ дорам сайт долга кора давом метаҳад. хайр, дар паноҳи худо бошед.